салом алайкум дӯстони азиз ва бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи мо. Рӯзи ҳар яки шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. Ва инак дар навори имрӯза гилзанӣ бо валик дӯстон. Ҳамин хонаро бояд гил бизанем вали қатъи дӯстони азиз. Ин хона шпаклёвка задагиаш куридкаги грунтовка кардагиай тамом. Шпаклёвкаи навай ай болош эмулсия задагӣ нестем дӯстон. Ва ҳозир ай болои ҳами гил мепартоем. Бисёри бародаро ва бисёри подписчикон менависонданд ки ака ай болои шпаклёвкаи навзадагӣ гил партоӣ ранга намекаша, намегира. Не бародаро, ранга намекаша, грунтовкаш бизанед тамом дига. Шитобӣ нахеза бе грунтовка мехезад, чанд хок дорад, ба ҳамин хотир грунтовкаш бизанед ва ба ҳазур лака гилтона партоем ва баъдан агар имкониятш бошад метавонед лак бизанед ай болои гил. дӯстони азиз, дар ҳамин хона 3 литр эмулсияи сафед расходчидагиай ва дар 3 литр эмулсия 6 дона колери сиёҳ дабавид кардагием. Ним қити клей пейваи қазоқӣ дабавид кардагием дӯстон. Шумо метавонед ҳам хеле тайёр кунед ранга ва баъдан ай болои шпаклёвкаи навзадагӣ метавонед гил партоен. Ва ина бародаро мо гил задагием. Инҷа тарзи коркардаш нест, бахшиш ба он хотире ки худам то қабл будам натонистум камера карда тарзи коркардша. Ба ҳамин сабаб тарзи коркардаш нест. Не ки шумо метавонед ай канал даромада ай видеои пешина тарзи ранг тайёркунӣ, валик сабираткунӣ ва гилпартоира, гилзанира ҳамаро метавонед тамошо кунед ва ба хутона ягон чи ёд бигиред дӯстон. Ва ина дӯстон мо гил задем ба 6 дона колери сиёҳ дар болои шпаклёвкаи навзадагӣ. Ина гили мо қоқ шидагиай, ҳозир бо лакш мезанем дӯстон. Ва ина гила вабше рангша накашида дар болои шпаклёвкаи навзадагиаш. Шумо метавонед ҳам хел гил бизанед ва касоне ки мехоҳанд хел ремонт кунанд дар ҳамин номерои болои экранамдагӣ занг бизананд. Нашоти нарх наво чақчақ мекунем бод ё дар имо ватсап бинависонанд ё ки касоне ки мехоҳанд ремонт кунанд метавонанд занг бизананд. Бо тарзи коркардшам мефаҳмонем ва номери ҳамин гилмон гили 25 дӯстон. Ва касоне ки мехоҳанд вали гил харидорӣ кунанд дар ҳамин номеро занг бизананд. Нашоти нарх навои аппарат бо гап мезанем дӯстон дар ватсап. нарх навошам мегӯм тон дӯстон. Ва ина гили задагӣ мо пешай лакзанӣ ва дар ҳаминҷа бо ай болои гил лак мезанем дӯстон баъдан. Ва дӯстони азиз, худованд нигаҳбон, тамоша паноҳтон ба худо то видеои ояндара.